салом алейкум бародаро, номи ман Ҷурабек ва ин канали чӣ гап мебошад. бо хоҳиши бисёри подписчикҳо имрӯз ман мехостам барои шумо тарзи скачат кардани голосовое сообщение ай Вконтакт чихе голосовое сообщение скачат кардан дар кор амира шумо да нишон метиҳам. бисёриҳо хоҳиш карданд ки ҳамин видеои ман кунам, марҳамат тамошо кунед. барои скачат кардани голосовое сообщение мо медароем Вконтакт, яъне профили худамон. бояд барои скачат кардан мо як группае ки ҳамин мода ёрдам метиҳад ҳамуда подписатсия кунем. ҷои поискда менависем скачат ина худаш биромад бародаро. ин ҳамин группада бояд шумо подписатсия кардаги бошед. барое ки подписатсия накарда бошед намешавад скачат карда. баъде ки ҳамин группае ёфта подписатсия кардем медароем сообщение ва кадом голосовое сообщение ки шумо дар кора мехоҳед скачат кунед ҳамон голосовое ҳамуда медроем. ман барои нишон додан мисол любоеша вибрат мекунем. мисол ин ҳамина. салом алейкум, сози хубӣ, кору хуб, ҳама тинч? бародаро, голосовое сообщение бо диққат гӯш кунед. ман скачат мекунам, бо нишон метиҳам ки дар ҳақиқат скачат шудагиай. салом алейкум, сози хубӣ, кору хуб, ҳама тинч? барои скачат кардан болои ҳамин сообщенида ҷиқида меистем. ай тарафи дасти рост болои экрана нигоҳ кунед, стрелка тарафи дасти рост рафтагай ҳамуда меҷиқед ва ҳамон группае ки шумо подписатсия кардед ҳамонро вибрат мекунед. баъд роӣ мекунед ҳамон голосовое сообщение через сообщение ҳамин группада. баъде ки шумо роӣ кардед голосовое сообщение дар ин группа ва ё шумо да ҳамин голосовое сообщение ссилка карда роӣ мекунанд. ина ман дар роӣ кардам. баъд шумо бояд ҳамин ссилкада дароед. баъд иҷада скачат мекунем. скачат в формате mp3 ҳамина вибрат мекунем. ина бародаро скачат шуда. уже скачат кард. салом алейкум, сози хубӣ, кору хуб, ҳама тинч? ина бародаро бо бари проверка кардан медроем ай мои файли мебинем ку скачат кардагиай. ина бародаро гӯш мекунем. салом алейкум, сози хубӣ, кору хуб, ҳама тинч? ина чӣ хеле ки мебинем формати mp3 кати скачат шуд. метавонед шумоям ҳамахе голосовое сообщение ай Вконтакт скачат карда гиред. ва бародаро кадоме ки хоҳиш дорад дар бораи чӣ видео ман кунам дар комментария нависем. ман ҳатман ҳаракат мекунам хоҳиши шуморо иҷро карданда. агар видео маъқул шуда бошад лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хайр, дар паноҳи худо бошед то видеоҳои оянда.